I-Team Records present. Салом фарзанди ягонам, ай номи падарат мара бахш, агар падари хуб набудам барот. Хиёл мекунам ма меяй, номаи ё хирон, ёдат кадам сахт танҳоям дар хонаи пирон. Медонам то ҳол дар дилат нисбатам дори нафрат, ва гуфтам мефаҳмӣ ва мебахшӣ вақте шиди мард. Неки то ҳол ҳамо кӯдаки аламдор монди, неки зери ниқоби марди калон мара ронди. Ай хона дод зада дар тарафам гир дастаи китфи мамон ба пои хидм гардам. И қасол азобат камад ки ба волои сар азоби, бехом ай ту халосӣ, бехом ай ту озодӣ. ма ба чашми тар хонаи пирон омадам, дига касе надорум ҷусти ки хатишмонам. хеше таборай мару гардондагӣ будак бачам, ки ба гапи ювотира намондум дедомда. дига надорум фарзанде ки хонаи юш бурам, барои баъди марги модар азоби моиндара. набинӣ ки умр бисёртар бита фарзанди худша, баъди додар бозӣ накунӣ ба кӯҳраи игрушка. ту имрӯз озодӣ хости майли, озод бош бачам, ба пои худат бигар, не ки вақте ки бачат помондана ёд мегира. дурам ба ёд биёр ки ман мехапидам дасти ту гуфтана ғалти бо. а ту имрӯз мехоҳӣ ки ба пои худат гардӣ. ман фаромӯш накардам зората да гарданат, мана шинон мефарашидам. о ширин накун ки ман барои бозии ту шабо ай хоби ширинам. мехестам ки тоқаи ғайри ман надорӣ ҳичка, чӣ хеле ки имрӯз ман ғайри ту надорам ҳичка. қисмати мо монанде агар боша каме ҳам, ту ба бекасӣ омадӣ, ман ба бекасӣ мерам. ман ай пушти ту чанд шаб бедор, чанд рӯзо мондам хоб да чанд саҳаро дер када будам. ай пуштат кор дада ёда даста жигулии зарди атат ки да вақт тоқату мешиштию хели мошин да баъди мара ай кӯрондан ту афсола шидӣ. барои дар мактабай дигаро ту кам набошӣ. ман фурӯхтум мошина ки ту либос дошта бошӣ. ай коргари давлат то картошка фурӯшӣ. дурuni бозора барои ту шидам бачам, барои сарбаландии ту сарма кардам хам. мара бахш бачам агар азоб будам, иқа вақта ту дуои охирон ма кардам озоди яка. фақат эҳтиёт ки бачам дар охир танҳо намонӣ, ки азоби пири танҳо чияй ту надонӣ тарбия кар. фарзандам не аввал худта бачам, ки ибратта ай рӯи ту мегира оянда бачат.